салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман. вақте ман ин ширинии садбаргшакли зебоеро ки дида истодаед пухтам, ба чанд ҳамсояву шиносҳоям тақсим кардам. ҳамаашон баҷи хӯрдан хело таъриф карданд. тайёр кардани ин ширинӣ осонак аст. ҳозир ман тарзи тайёр карданашро нишон медиҳам. ба мо лозим мешавад орд, равғани зард, шакар, қимаи манна, яъне манная крупа, сметана, равғани растанӣ, тухм, об, лимон, дона. барои зебоиш аз рӯи хоҳиш: разрихлитель, ванилин, ранги сурх. мо аввал шарбатро тайёр мекунем. шакар, об ва лимонро ба дег андохта меҷӯшонем. баъд аз он ки об ба ҷӯшидан сар кард, 7-8 дақиқаи дигар интизор мешавем. шарбати мо тайёр. мегузорем ки хунук шавад. донаҳоро дар оби гарм мегузорем ки мулоим шаванд. хамирро тайёр мекунем. дар зарфи хамиркунӣ маҳсулотҳоро мерезем, омехта мекунем. баъди омехта кардан ванилинро мерезем, камтар орд, разрихлителро мерезем, омехта мекунем. хамири мо тайёр. ман як қисми хамирро гирифта ба он ранги сурх ҳамроҳ мекунам. ман инҷо камтари хамирро сурх мекунам. шумо метавонед ҳамаашро сурх кунед ё умуман сурх накунед. хамирро пеш аз тунук кардан зиёд зер мекунем, ки тунук карданаш осон шавад. хамирро кам гирифта тунук мекунему бо ягон зарфи гирдшакли тез ана ҳамин хел мебурем. ана баргҳои гули мо тайёр. онҳоро ана ҳамин хел болои ҳам мегузорему баъд мепечонем. бо корд аз байнашон мебурем. агар хостед болои ҳар яктоаш як донаи зардолу ё бодом фарқ надорад гузоред. ана гулҳои мо тайёр. ба варақаи тафтон гирифта ба тафтон мегузорем. вақте сурх шудан аз тафтон мегирем. ба ягон зарф гирифта аз болояш шарбати омода кардаамонро мерезем.
тақрибан 1 ساعت در درون شربت میگذاریم ایستد. باوری دارم این شیرینی به شما معقول می شود. خدا نگهبانتان باشد. خیر.